салом дӯстон, Муҳаммад Салоҳ дар ҷои миллатҳои Африқо дурахшида истодааст, аммо гапу чапи ӯ дар Англия ҳам зиёд мешавад. Мавзӯи асосӣ на роҳ ёфтани мунтахаби Миср ба даври нимниҳоии ҷоми Африқо аст, балки гузариши эҳтимолии Салоҳ ба дастаи Челси мебошад. Таври мо медонем, Салоҳ қаблан дар Челси бозӣ мекард, вале даврони Челси ӯро метавон баъд арзёбӣ кард. Ӯ дар Сефер Бриҷ ба бозингари маҳбуб табдил наёфт ва ҳатто Англияро тарк намуд. Айни ҳол дар Ливерпул ӯ маҳбуби ҳамагон аст ва ҳеҷ мухлиси Мерсайдиё хоҳиш надорад ки бозингари мисриро дар дастаи дигар бинад. Ва аммо моҷарои асосӣ дар шартномаи бозингари мисрӣ мебошад ки имрӯз мо дар ҳамин бора гап мезанем. дӯстон, якчанд муддат футболи дастаӣ ба танаффуси зимистона рафт, аммо ба наздикии моро тоб рақобатҳо дар пеш интизор аст. Бавария дар майдони худ Лейпцигро пешвоз мегирад. Дар серия А моро дербии нотакрор байни лидерони чемпионат Интер ва Милан интизор аст. қаҳрамони чемпионати Фаронса Лил дар майдони худ лидери чемпионат ПСЖро пешвоз мегирад. Оё Лео Месси метавонад дар соли нав голзаниро сар кунад? Тамошои ин бозиёро бо 1х метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар Англия байни футболбозон масъалаи таҷоввуз ба номуси духтарон, зӯровари нисбати онҳо ва мавриди азобу шиканҷа қарор додани онҳо масъалаи доғ шуда истодааст. қаблан ҳамчунин ҳолатҳо буданд ки як масъалаи нозук ба ҷинси латиф тааллуқ дошт, вале он ҷо бештар бо розигии тарафа ин корҳои пасипардагӣ ва зери болишту курпа ҷараён мегирифтанд. дар назар дорем корҳои Ҷон Терри ва дигаронро. Аммо акнун масъала хеле ҷиддист. бозингари ҷони дастаи Манчестер Юнайтед Мейсон Гринвуд дӯстдухтари худро чунон задааст ки ягон ҷои баданаш аз кабудию сурхӣ холӣ нест. Ин кор қаблан ҷараён доштааст ва акнун ба саҳифаҳои аввали расонаҳои хабарии Англия баромад. Маъшуқаи Гринвуд омодааст ки гуноҳи бозингарро бо аксҳо ва сабтҳои аудиоӣ тасдиқ намояд. гуфта мешавад ки ӯ дар даст бурҳони қотъе дорад ва ин навбат Гринвуд халосӣ пайдо намекунад. Манчестер Юнайтед дар як изҳороташ дар саҳифаҳои расмии худ чунин баён доштааст: Мейсон Гринвуд то вақти номуайян аз тамринҳо ва бозиҳои Манчестер Юнайтед озод карда мешавад. яъне кори Гринвуд то суду прокурор рафтааст ва акнун ӯ маҷбур аст ки ҳама инро паси сар кунад. хотиррасон мекунем ки дар аввали мавсим бозингари дастаи дигари шаҳри Манчестер, дифоъгар Бенҷамин Менди бо ҷурми 7 таҷоввуз ба номус ба маҳкама бурда шуд. тибқи хабарҳо ӯ бо супурдани ҷарима аллакай ба озодӣ баромад. ин барои Гринвуд ҳам умед медиҳад ки дар ҷараёни тафтишот ӯ метавонад озод шавад, аммо масъала ҷиддӣ аст. баъд аз рафтани Душан Влахович ба дастаи Ювентус, мавқеи Марата дар сафи бианконерҳо хеле танг мешавад. албатта бисёр чиз аз он вобаста хоҳад буд ки Влахович худро дар Юве чӣ тавр эҳсос мекунад. аммо агар Алегри аз баромади Марата қаноатманд мебуд, беҳтарин нишонзани серия Аро ба Турин намеовард. чанд даста хоҳиши ҷалби Маратаро дорад. яке аз чунин дастаҳо Арсенали Лондон аст. онҳо қаблан барои Влахович ҳам омода буданд ки маблағи зиёд сарф кунанд, аммо бозингари сербӣ ба Англия рафтан нахост. акнун Арсенал мехоҳад Маратаро ба Лондон барад. онҳо мехостанд орди нави олиро бихаранд ки акнун танҳо сорти дуввум мондааст. мо намехоҳем Маратаро бар иззати нафсаш расем, аммо дар қиёс бо Влахович дар ҳамин шабу рӯзу нави дуюм аст. Марата таҷрибаи бозӣ дар Англия дорад. ӯ чанд вақт дар сафи Челси медавид. айни ҳол дар Ювентус Марата дар аренда бозӣ мекунад. дар асл ӯ бозингари Атлетико мебошад. ғайр аз Арсенал, дастаи Барселона ҳам хоҳиши ҷалби Маратаро дорад, вале гап сари он аст ки Алваро хоҳиши истодан дар Туринро дорад. ӯ мехоҳад то охири мавсим дар сафи бианконерҳо бозӣ карда, барои мавқеъ дар ҳайати асосӣ бо Влахович мубориза барад. ҳамлагари Арсенал Пьер-Эмерик Обамеянг барои дарёфти вақти бозӣ омода аст ки бо маоши ночиз бозӣ кунад. айни ҳол ӯ дар Арсенал 250,000 фунт стерлинг дар як ҳафта мегирад ва футболбози дорои музди меҳнати азама калон дар Арсенал ба ҳисоб меравад. аммо дар Арсенал дигар Обамеянг бозӣ карданаш ба гумон аст. баъд аз ҳамаи он мушкилие ки бозингари габонӣ дар масъалаи интизом дошт, Артета дигар ба ӯ имконият нахоҳад дод. барои ҳамин ҳамлагари 32 сола барои рафтан аз Арсенал ва идомаи корномааш дар Барса омода
аст. Дар Барселона бошад айни ҳол ягон ҷо намондааст. барои бурдани Абамеянг ба Каталония аз Барса бояд ягон бозингар биравад то барои додани музди маоши ин футболбоз ҷои холӣ пайдо шавад. айни ҳол гуфта мешавад ки дар соатҳои охири равзанаи трансферӣ Усман Дембеле аз Каталония меравад. агар ин ҳолат рух диҳад, пас эҳтимоли бурдани Абамеянг пайдо мешавад. ӯ ба мисли Дембеле осебпазир нест ва дақиқан Барсаи кулниро қавитар мегардонад. барои Барселона хеле хуб мешавад агар Абамеянг боз футболро дӯст бидорад ва аз дилу ҷон бозӣ кунад. вале суол ин аст ки оё ӯ хоҳиши баргаштан ба сатҳи қаблии худро дорад ё ин ки не. бозигаре ки бо маоши паст хоҳиши бозӣ кардан дорад, барои Барса айни ҳол хеле лозим аст. дар камло бояд навиштаҷот ба мисли солҳои СССР бошад. ту омодаӣ бо маоши кам бозӣ кунӣ ва дар зери навиштаҷот акси сарбози артиши сурх бошад ки ба тарафи ту бо ангушт ишора карда бошад. Муҳаммад Салоҳ то ҳол бо Ливерпул шартнома имзо накардааст. дақиқтараш тамдиди он зери суол қарор дорад. ин мавзӯъ аз охири тобистон ба саҳифаҳои аввал омад ва то ҳол идома дорад. роҳбарияти мерсайдиҳо сари ин масъала бояд ҷиддӣ биандешанд то бозингари беҳтаринро аз даст надиҳанд. бо сабаби нофаҳмиҳо дар масъалаи тамдиди шартномаи Салоҳ, дастаи Челси шартномаи худро тартиб додааст ва тавассути пур кардани қиссаҳои Салоҳ бо маблағи ҳангуфт диққаташро ба тарафи худ кашад. гуфта мешавад ки ин шартнома аллакай бо таоми пуфаку палпалаку ород доштааст ва дастаи шаҳри Лондон омодааст ки хостгорҳояшро барои талбидани ин мисрӣ равон кунад. аммо агар аз нуқтаи назари Салоҳ ба ин масъала бингарем, ин масъала андаке нозук менамояд. якум ин ки агар Салоҳ рафтанӣ бошад, ӯ бемалол метавонад ба дастҳои Реал, Бавария, ПСЖ ва дигар абардастҳо равад. инҷо гапи асосӣ ҳамин аст ки бозингари мисрӣ ба чемпионати дигар меравад ва барои Ливерпул бо буданаш дар сафи рақиб барои қаҳрамонӣ халалҳо ворид намекунад. дуввум, агар Салоҳ ба сафи яке аз рақибони дохилии Ливерпул гузарад, пас ӯ мақоми легендаи клуби Ливерпулро ба таври автоматӣ аз даст медиҳад. гузашта аз ин ҳамаи мо трансфери Торресро дар хотир дорем. аз Ливерпул бозингари испанӣ ба Лондон ба ҳайси яке аз ситораҳои дурахшонтарин ва голзанҳои беҳтарин рафта буд. дар Челси ӯ танҳо курсиҳои эҳтиётиро гарм мекард. ин масъала хеле нозук аст ва эҳтимоли рафтани Салоҳ воқеан ҳам вуҷуд дорад. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайр дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.